ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб тамошобинои муҳтарам, шахсиятое ки доимо Сауду ТВ 01 тамошо мекунед. Хоб имрӯз числа 16 августи соли 2025 сол. Имрӯза видео дӯстони гиромӣ хонаҳои Душанбе мешавад. Хонаҳои фурӯшӣ заминӣ, квартираҳои фурӯшӣ, хулас ҳаракат кардем фақат аз шаҳри Душанбе навори хонаҳоро пешкаштон бикунем. Ҳастанд шахсиятое ки мисол фаҳмидани нарх навои хонаҳои Душанбе доранд. ҳаст нафаре ки ба хотири харид кардани хонаҳои Душанбе наворои Сауду ТВ-ро доимо тамошо мекунанд. 16 август дар хизмати шумо Сауду ТВ 01. рақамҳои ма дӯстон барои қабули реклама. Шояд ки дар шумо низ ягон хона, замин, квартира, мошин, техника, аппарат боша, дар WhatsApp метавонед муроҷиат бикунед. мо реклама мекунем ҳаракат кард дар YouTube, дар TikTok, Instagram. видео да лайк монен, имконият дофта лайкотон монен навора сар. дӯстони азиз, касоне ки дар Москва или Московский област кор фаъолият мекунанд ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ширкати грузоперевозки Акай Нозима тавсиятон метем ки пашти ҳар ҳафта боршон ба Туркистон мерасад. тӯли якчанд солае ки оиди ҳамин система кор фаъолият мекунанд. мақсад ба дили пур аз номи канали ютуби Сауду ТВ занг занед. борои шумо аз 100 кило зиёд боша агар омада худшон бортона мегиранд, прямо Туркистон мебаранд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ваҳдат, Регар, Ҳисор, Шаҳри Нав, Восе, Кӯлоб, Фарҳор, Ҳамадонӣ ва дигар ҷои Туркистон хулас боршон мерасад. ҳар ҳафта пашти боршон Туркистон мебарад. азиз, аз номи канали мо занг занед. беҳтарин ширкат, ширкати боярнок, ширкати Акай Нозим. марамат срочно боротона занг дада роҳӣ кунед бародар азиз. дӯстони азиз, дар имрӯза видео ҳастаи 8 хонаи фурӯши Душанбе, 2 хона, якта аз Фарҳор, якта аз Ваҳдат ва далши аз шаҳри Душанбе мешавад. анаи хонае ки дидестен дар шаҳри Ваҳдат ҷамоати Симиганҷ аст ку дар ҳамуҷа қарор дорад бародар азиз. ҷамоати Симиганҷ деҳаи панҷикони шаҳри Ваҳдат ба қарор доштааст. видео камтар дароз буд, ускорид кардем ки мисол навор дарози бемаъниам нашавад. нархша мегӯянд ки 320 000 сомон, 3 сотиқ, 3 дар хона, 2 рақам гузоштан барои маълумоти бештар гирифтани оиди хона. рақамҳои дастӣ ёки рақамҳои Русия ҳаст ки прямои WhatsApp шумо кор мекунад. аз номи сомонаи мо метавонед муроҷиат бикунед. адреса гӯш кунед. аз дарвозаи Ромид мега 5 километр, аз даруни Ваҳдат бошад 6 километр. 3 дар хона дора, кухни, кат ҳастай. хоб обши 3 хонага 3 сотиқа, 2 хонаш 3 ба 4 будааст, меҳмонхона 6 ба 3 будааст, кухни 3 ба 2.5 будааст, об доимо ҳаст, ҳай свет дар любой ҷо ҳаст. як сима мекашӣ мешавад свет. главни обае ки дорам бача азиз. 3 сотиқ замин, документош қарор дорад дӯстони гиромӣ. хоб маълумоти пурраша ҳамроҳи соҳибмулк аз номи канали мо 320 000. ҷамоати Симиганҷам иҷа хеле обода дӯстон. худотон бо аз номи канали мо метавонед муроҷиат бикунед. дӯстони азиз, квартираи фурӯширо нигоҳ кунед. Сауду ТВ аз шумо як хоҳиш дорад бача азиз. ҳамин наворои моро белайк тамошо накунед, чунки ҳар як шахсият ба хотири пешрафти худаш ҳаракат мекунад. мақсад мо ҳам мехоҳем ки пешрафт кунем дар YouTube. пешрафти мо дастгирии шумо мешавад. акоо, додаро, апоо, тағоҷоно, мисол ҳаст нафарои шахсиятҳои калон хушобаҳолтон ки моро тамошо мекунед. ҳаракат карда навор дар лайкотона монед, баъд далши видеоро тамошо кардан гиред. ин бошад квартираи фурӯшӣ. дуҳуҷрага квартира дар масоҳати 42 квадрат сохтагиай, якум этаж, дар ноҳияи Синову дар шаҳри Душанбе. нарх бошад бо ҳамин ремонти замонавӣ 410 000 сум арзиш дорад. яъне ки ҳамин қа нарха пешкаш карданд. ассалому алайкум мардуми квартирахар мега. квартираи мо дорои 42 квадрат метр занг занед. дӯстони азиз, боз квартираи фурӯшӣ дар ҳолати коробка савдо мешавад. метавонед далчи хитон бигиренда шикатуру шпаклёвкаву корубори дигаша бикунед. арзонтар ки аст ба ҳам хотир ҳолати коробка. як ҳуҷрага квартира дар 8 Ошиёна. масоҳати умумӣ 53 квадрат метр ташкил метиҳад ки дар ноҳияи Фирдавсӣ дар шаҳри Душанбе.
арзишаш 280,000 сомонӣ. срочна фурӯшӣ дар ноҳияи Фирдавсӣ назди Корвон аст. алиш намешавад, вариантҳоро пешкаш накунед. просто мегирен, дар мечаспонен, тиреза дора надора худо медона, надошта боша мечаспонен, далчи корша мекунен. 280,000 дар рақамҳои ахираш 32 маълумоти бештар занг зада метавонен бигирен. дӯстони гиромӣ, боз квартираи фурӯшӣ. дуҳуҷрага квартира ҳаст ки масоҳати 59 метри квадратӣ. ремонтҳо беҳтарин ремонтҳо кардагӣ, ремонти средни. чӣ хел дидесен? дуҳуҷрагаи 59 квадрата дар 13 ошёна, ноҳияи Сино, Зарнисор, Зарафшон, Душанбе, назди таксиҳои Ҳисору Регари Шаҳри Нав, территорияи поликлиникаи 14 посолствои Америка, посолствои Узбекистон, ҳамаи тарафҳо. арзиши хона 455,000 сомон. срочна бо таъмири замонавӣ фурӯхта мешавад. касе ки харидори серьёзни ҳастаи ҳамон нафаро метавонен занг бизанед. дӯстони азиз, одамои аниқ 455 рақамҳои WhatsApp 2402 приямои биромада метавонед. хонаҳо ремонтҳошон бад нест. Сауду ТВ ҳар як хонаи навор мекунад ки арзиш ба нархай ҳаракат кард. хонаи назди ҳавлигӣ бо арзиши 140,000 сомонӣ. ман ҳамин хонаро дӯстон видеора хидм кардам, аз пеш рафта навор кардам. 140,000 агар ки сум медоштум, бе ягон шӯхӣ бачаҳо хидм мехаридам. просто об дар ҳавлӣ, ноҳияи Фархор, деҳаи Шурқул, рафтем деҳаи Обод. ҳамин канали калон астае ки мисол барои обозии кӯдакон, об гирифтан, ҳамаш беҳтарин ҷой барои зиндагӣ кардан. дӯстони азиз, 140,000 се дар хона, 8 сотих замин, об свет, рақамҳои соҳибхона, 2 дастӣ, 1 WhatsApp-ша гузоштем дар рӯи экран. боз маълумоти бештарша гирифта метавонед. тавсияи Сауду ТВ 01 баъри хонахаро ҳамие ки ҳамин хонаро дӯстон метавонед бихарен. 8 сотих замин дора ва 3 дар хона дора ва 140,000 сомонӣ нарх дора. успет кунен, и хеле нархҳо мешава редка меғалта. ба ҳам хотир дӯстони гиромӣ, ҳаракат кардан наворҳое ки мегзорем аввал шуда тамошо кунен, бо худо хоҳад беҳтарин мешавад. чунки баъзе хонаҳоро навор мекунем арзон ки ҳаст, залогошонро мегиранд, мисол хонара дар фурӯш мегзоранд, клиентҳо ки пайдо шиданд залогошонро мегиранд, баъд рақамҳошонро мекушанд мемонанд. ё ки занг задем мегӯяд ки савдо кардем, ба ҳам хотир абрат намуда занг мезананд ки бародарҷон ҳамин номеро кор намекунад, иш переадресация мондагиай, мисолиши хеле дар WhatsApp ҷавоб наметиҳанд. ба ҳамон хотир бачаҳо номере ки кор намекунад як бор занг заден, ягон 3-4 соат бо бесем, баъд занг бизанен. приямои Сауду ТВ-да набуроем бачаҳо. не ки лайк монен, дар канал подписатсия кунен, хонаҳотонро видеонавор кардаро кунен. иншоаллоҳ бо хости худованд хонаҳотонро навори беҳтарин карда пешкаши мардум мегардонем. боз квартираи фурӯшӣ ҳастае ки якҳуҷрага квартира. дӯстони азиз, якҳуҷрага квартира ки дар масоҳати 42 метри квадратӣ сохтагиай. хуб, 5 этаж, 65 микрорайони шаҳри Душанбе. ҳамин масоҳати ҳамин комнатаи мо обши 42 квадрата дар Душанбе, дар 65 микрорайон, нарх 470,000 сомонӣ арзиш дорад. арзиши хона 470. ассалому алайкум мардуми ютуб, мега шахсиятҳое ки доимо ба хотири хона харид тамошо мекунед. хонаи мо мега дар 65 микрорайони Душанбе пеши масҷид қарор дорад. хона ремонти нав дора, ҳама чизу чорааш бо ҳама чизу чорааш фурӯхта мешавад. дом панелни 5 этажа дар 5 этаж қарор дора. занг занед. дӯстон, боз хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дидесен кадом ҳолат қарор дора. 3 ҳуҷрага, масоҳати 1 сотих замин, обши ҳавлиш. дар ноҳияи Фирдавсӣ шаҳри Душанбе қарор дорад. боз як гап мегем бачаҳо, ҳамин гапа мо дар ҳар як навор 2 бор 3 бор мегем. хоб ҳамин ҳаракат кардан наворое ки мегзорем белайк тамошо накунем. аз шумо дастгирӣ шава
иншоаллоҳ ба хоси худованд аз Сауду ТВ наворҳои арзон, хонаҳои арзон мешаванд. Чунки вақте ки тамошобин ки зиёд шид, хонафурӯшо зиёд мешавад ва хонахаро зиёд мешавад бачаҳои азиз. ҳамон хотир оиди хона бо худатон занг занед. поёни Гипразем мега 2 километр поён маҳаллаи Гулпарвар. хуб 1 сотиха 3 ҳуҷрага 485 000 дар WhatsApp занг занед. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбати мо ки дорои 2 ҳуҷра ва 12 сотих замин ҳастаед. Армухон ҳастку, деҳаи Армухонӣ, шаҳри Душанбе 366 000 сомон нарх. арзиши хона 366 000 сомонӣ. рақамҳои WhatsApp 2480 ахираш. 2 комната, хуб 12 сотих замин, обсвет дора, документ дора, рӯ ба рӯи бозорчаи Зарафшон Армухон 3 километр боло тарафи ҳавлиҳода қарор доштааст. таксиҳои сесомона мерава 10 минута роҳ ҳастай бо такси. хуб нарх бошад 366 000. маълумоти бештар тариқи рақамҳои WhatsApp метавонед дӯстон занг бизанед. ина марамат хонаи назди ҳавлигӣ. дӯстони азиз, боз квартираи фурӯшӣ ҳастай ки 2 ҳуҷрага квартира, 4 этаж, масоҳати 48 квадрат метр, таги 50 квадрат. хуб ноҳияи Фирдавсӣ, шаҳри Душанбеда қарор дорад. арзиш 490 000 сомонӣ. хона дар поёни корвон назди масҷиди муфтӣ, аз роҳи калон 600 метр поёнтар. хона дорои кондитсионер, кухни гарнитур, термикс фурӯхта мешавад. мақсад ба ҳамино савдо мешавад. алиш намешавад, фақат пул лозим шудагиаи. просто барои нарха пурсидан занг назанед. Сауду ТВ худаш оиди ҳамаш адрес дод. ҳамаша гуфтам то намега. шумо метавонед фақат серьёзни харидоро занг занед. дӯстон, амин хонара бо повтор карда адресро гӯш кунед. баъдан рақамҳои WhatsApp ахираш 0184 занг занед. 490 000 сомонӣ мега. дӯстони азиз, боз квартираи фурӯшӣ ҳастай ки 1 ҳуҷрага квартира дар 1 этаж, масоҳати 30 метри квадратӣ, ноҳияи Фирдавсӣ, кӯчаи Борбад, шаҳри Душанбе, 1 хонага 1 этаж, ремонт нав кардагӣ 425 000 сомонӣ. дар 425 000 сомонӣ ҳамира метавонед дӯстон харидорӣ бикунед. ина маълумот дар WhatsApp ахираш 3505 аз рӯми канали мо ба дили пир муроҷиат карда метавонед. дӯстони азиз, хоҳишаи ҳаматон навор да лайк монед. навор чӣ дора? лайк дора ва комментария и барои худтонае ки фикротона менависед. аз куҷо то чанд сомона, чанд квадрат, чанд хонага, чанд сотиха дар корай комментария кунед. иншоалло Сауду ТВ ҷавоб медиҳад. барои реклама дар аввали видео рақамҳои ман мондагиам муроҷиат карда метавонед.